Келин, вақти пардохти пули барқ ҳам шудааст. Зуд рафта гузаронида биёед. Диси ваҷон. Гӯш кунед, дадаш. Ман шумо кай ба проблемаҳои хонаи гӯям, ки шумо решать мекунед. Ҳар фақат гӯям, не, намешавад, ҳамин рӯз нагӯ. Ҳар фақат баҳонатон ҳай. Кай ба гӯям шумова? Ҳамин рӯз пага саҳар ки мегӯям шумова, ҳамаша решать мекунед. Саҳар ки намешавад, занак. Ман худаш ба зӯр хоб мехезам, де, хоболуд мешам, ба гапи гуфтагит калам биям намедарод, де. Худаш калам оли бедор шудаги намешавад. Фаҳмидӣ, а? Ягон рӯз ки намешавад, нагӯ, рӯз хоболуд мешавад. Ҳа, бегонӣ мегӯям набошад. Ақлат ҳайми? Бегонӣ ва худаш ман акор монда шуда мебиём, сарам монда шудаги ва боло шуда гап мезанем? Не, бегониам нагӯ, намешавад. Ҳамалаш худатон гӯед, кай ба шумо вақтатон мешавад? Мешавад меам вақт? Медонам, кадом вақт ман сал холӣ мешавам. Где-то аз соатҳои 1 то соатҳои 2 ман сал холӣ мешавам, де. Ҳамин вақт. Ҳа, набошад, ман корхонатон равам, ҳамаша мегӯям шумо тогда. Шуд набошад. Инам намешавад, зана. Чунки вай а 1 то 2 корхона ба вақти обед, ман обед мекунам, то гӯш кардан вақтам намешавад, де. Мана, мана. Ҳозир мо боғанда, ҳеҷ коратон нест, ягон баҳонатон нест. Аку гӯма шумова? Зана, гӯш кун, де. Як ҳафта ва як рӯз рӯзи отдых ҳамай. Ҳамон отдых ма мо отдых ма кунам ман. Ҳамин рӯз ман сари ман гарам мекунӣ? Мо дигар рӯз мегӯӣ. Ин боға бе. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.